салом алейкум дӯстони азиз, имрӯз 8 октябри соли 2025 қарор дорем дар дараи Қаратоғи шаҳри Турсунзода дар боғчаи Зокирбой. Зокирбой, салом алейкум. Хуш омадед ба гурӯҳи мо. Зокирбой, як ҷавон ташаккур ба шумо. Ман нишонтиҳам қишлоқро. ин қишлоқ номаш чиye? Қаратоғ, зодгоҳи Мирзо Турсунзода. Зодгоҳи Мирзо Турсунзода Қаратоғ дар поён аст. қалаи Қаратоғ ҳамҷо будааст ме. ин ба табиат ба нишон дод ме. ҳамҷо ба ме. ҳамҷо қалаи Қаратоғ будааст мирмештагӣ. ин кас падари Зокирҷон. Акаҷон, салом алейкум. Хуш омадед ака. раҳмат барои шумо, ташаккур ки ин хел боғ омада бинед да. дар куҷо боғ кардагӣ? дар як ҷарре ки қишлоқа бинед, инҷа ҷарбо инҷа ба даст камтар ҳавор карден. Ба даст кардед мина. меҳнат карден, орзу ҳавасе ки замин ки нест, орзу ҳавас карда адирро боғ кардан. адирро боғ кардан ва мо мехостем ҳозир Зокирҷон мехоҳад ки боғҳо ана он хел заминҳои ҷарро бо гирифта боғ созаду аз он ҷумла чормағз созад. барои чӣ чормағз созад? барои он ки чормағзе ки аз мо гирифта буд имсол мева васа аст. ҳозир дар ин бораи ин чормағз гап мезанем. Зокирҷон, салом алейкум бо як бор дигар. чормағза ин чанд вақта чормағз? Яка дуюм сол аст. дуюм сол ин қадарш бисёр баланд шудагӣ ку дуюм сола монанд не ҷураҷон? аниқ дуюм сола? соли дуюм ака. аз ман гирифтед ме? аз шумо гирифтаем. бастагӣ буд ме? бастагӣ аз 30-40 дона бастагӣ ман соли дуюм ба ман бинед худаш уже каркош кушода шудагӣ. хай кани уже пухтагӣ. гирет шиканед кани? даст қати мешканед ме? мешканам. ин тарҳоли камтара. тарҳол дуюмаша гирет қараташ лагат када монед. ин даст қати мешикаст ме? ҳа мешканам. мешканад? ман уже каркош кафондагӣ. ҳай гирет кани ягон тиша даст қати шиканед. бачаҳо бовар кунанд ки чормағзи мо даст қати шикаста мешавад. камтара хушк шавад бо настар. хушк шавад бале. сахт наҷиқеда? чормағзи чанд лер? чанд лер. пӯсташ тунук. тунук. анамхи ҷудо мешавад? сели тоза ҷудо мешавад. шумо аман гуфтам бисёр гиред, гуфтед ки мо аввал санҷида бинем. санҷем, 2-3 гектар иншоалло бо боғ мекунем, бо мерем аз шумо дарахт мегирем. манам арама. санҷида дидед ми? манам. мешудааст ми? мешавад. беҳтарин ми? меҳнат кунӣ мешавад. манам арама. ина бинед. кани як дигараша шиканед бо? мешавад. ина партоед. сахт наҷиқед наки. остакак. анаҳа. остакак ҷиқидед, да? тоза хушрӯ мешканад, донаш хушрӯ мебурад. донаш хушрӯ мебурад, лунда как шуда. як лухт мебурад, ношикаста. бале. ина бинед. беҳтарин чормағз ака. беҳтарин чормағз ми? соли дуюм уже 30 дона хариб тақрибан. хай худо хоҳад, ана имсол чанд қа мекунед? насиб уже 2-3 гектар боғдорӣ мекунем, чормағз мекунем иншоалло. офарин, мо ба шумо ҳаракат мекунем чормағзҳои беҳтаринашро биёрем. ҷураҷон, ниҳолҳои беҳтаринашро биёрем. ана ҳоле ҳам дорад танаш. ина чинда хӯрдед ме? кам пеш шиндем. аку кар кафон уже пухтагӣ да исбуки. пӯсташа кафон, да? каркаш. мана ҳамдиёрон азиз, чормағзҳояшон. мана инаша гирем, инашаму инаша. маззашам зуд ака. маззашам зуд. маззаш зур? ман марама чашидм. озози майна. мана. ин ба ҳам дастам шикаст. ҳоли ноҷиқида шикастин. мана ҳамдиёрони азиз, мана мена пӯскина дастон қати ман навор гирифташтем. маззашам беҳтарин ака. равғанокиш чӣ хел? равғанокишам назари. баланд. ранги чормағзи маҳаллӣ ака. ҳамдиёрони азиз, инаша бинед. ин аксарияташ сафед ин хела? ҳар яктиш ая дигариш. инашам шиканед яктиша. набинед.
برآمد ها سر و سیمه نشده مجاق نکرده خوبیش همین که اصلا پس دست بشده رای میشود بله شکست میده نمیشود نه شکست میده نمیشود همداران عزیز من در پناه خدا باشید خدا خواهد ما برای زاکر جان اگر خدا خواهد آباد میکنیم یک باغ کلان نصیب باشد آبی قطره‌ای گذرانده تیار کنید اکا مالش بشکش آوریم نصیب شد میگذاریم بوشکش آوردید 5 شونگه بشکه آوریم با پرو تیار کرده مونید مالش یا بشکه 5 شونگه آها همجا بوشکه ها 5 شونگه بشکه برای آب خطرگی رحمت سلام رحمت زاکر جان شما با نباشم گیرید اگر لازم باشه امسال یک دیگه گرفتگی بدید من اینجا شنونده نه این چند ساله این همین سولا سال آینده دویده میبرد میرد نصیب شد همین سولا این شما کمتر ساز نگاه نکردید برای همین خشلگی خیلی جوره جون خدا خواهد با شما مو میبیارم مالا جوره جون خب کمک میکنیم همداران عزیز مرحمت قدم میدم خیلی چهارمغزهای بهترین در کار باشد درخواست کنید ما برای شما میبیاریم در پناه خدا باشید